Формула-55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать. дар шаҳри деҳлии кишвари Ҳиндустон чемпионати ҷаҳон оид ба бокс миёни бонувон ҷараён дорад. Дар рӯзи дуюми мусобиқот дар вазни то 60 килограмм мужзамбонуи тоҷик Миҷгона Самадова ба ринг баромад. ҳарифи якуми ӯ варзишгари турк Елиз Арифе Алтин ба ҳисоб мерафт. Миҷгона тавонист ки дар 3 раунд ташаббусро ба даст гирифта ин рақиби худро шикаст бидиҳад ва бо қарори якдилонаи доварон пирӯз гардида ба даври навбатӣ барояд. Дар категорияи 60 то 63 килограмм намояндаи дигари Тоҷикистон Нилуфар Бобоёрова аз ҳарифи якуми худ Меган Деклар мағлуб гашта аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд. қобили зикр аст ки дар чемпионати ҷаҳон оид ба бокс миёни бонувон ҳамзамон кишвари моро Сумайя Қосимова ва Рӯҳафзо Ҳақназарова намояндагӣ мекунанд. Барандаи медали тиллои мусобиқот бо $100,000, нишони нуқра бо $50,000 ва медали биринҷӣ бо $25,000 мукофотонида мешаванд. Рақобатҳо то 26 март идома меёбанд.